клуби марказӣ варзиш артиш ки меҳмони ин рақобат ҳастанд бо либосҳои шортҳои сиёҳ ва инчунин пироҳанҳои сабабаш албатта барои мо нурошан аст, вале тахмин мекунем ки ин рафт дорад ба бозии охири дастаи клуби марказӣ варзиш артиш муқобили Истаравшан. дар қабати дюйм муваффақ мешавад футболбозони меҳмон ва бубинед чӣ гуна зарбаи зебо ва ин Нодирбек Иброҳимов буд ки тӯбро ба дарвозаи Регарта даст саво дод. Баъд аз иҷрои тӯб аз канори майдон ки Артем Гайдаш воқеан ҳам хуб партобро анҷом дод ва мо метавонем баъд аз чанд лаҳза ҳолати такрорро мутаваҷҷеҳ шавем. Аз аут ба бозӣ дароварда шуд Артем Гайдаш. дар қабати дюйм сараввал Бахтиёр Қаландар воқеан ҳам хуб бозӣ кард ва баъдан Нодирбек Иброҳимов дар рақобат бо Шерзод Маҳмадиев. Қараев ва ҳамитар дӯстони арҷманд нимаи аввалия рақобат ба поён мерасад. ҳисоб 0-1 ба фоидаи меҳмонон аст. сармурабби Регарта даст Димитру Бандар ва имконияти бисёр ҳам хуб зарба ва гол! Нодирбек Иброҳимов дубли легионери ӯзбекистонии дастаи клуби марказӣ варзиш артиш. Шервони Муҳаббатшоев яке аз футболбози асосии дастаи меҳмонон аст. бубинед чӣ гуна Шодибек Ғафуров натавонист дар қабати дюйм муваффақ шуда, вале зарбаи задаи Нодирбек Иброҳимов воқеан ҳам натиҷа овард. Далер Азизов ҳам натавонист дарвозаашро аз гол эмин нигоҳ дорад. ҳуҷуми дастаи мизбонон идома дорад. Нозим Бобоҷонов зарбаи ӯ бо сар ва ҳоло зарбаи навбатӣ гол. ҳисоб 1-2 таъхирот дар бозии имрӯза ва ин голи сеюми Нозим Бобоҷонов дар ду бозии охир аст. дӯстони арҷманд, ирсоли тӯб аз ҷониби Фирӯз Қараев буд. бо сар зарба зад Нозим Бобоҷонов. Иван Пономаренко баргардонид, вале баъдан Нозим дубора зарбаро иҷро кард ки тӯб вориди тӯри дарвозаи Иван Пономаренко ки тарки майдон кард. албатта тағйирот, се тағйирот воқеан ҳам бояд натиҷа бидиҳад. Шодибек Ғафуров ҳоло метавонад бо дарвозабон 1-1 барояд. дӯстони арҷманд, Шодибек Ғафуров паси ӯ ва ҳисоб 3-1. дӯстони арҷманд, бубинед чӣ гуна таъхироти Сергей Житский кор дод. воқеан ҳам Билол Сулаймонов ки ҳоло ба майдон омад бо паси Шодибек Ғафуров тӯбро ба дарвозаи Регарта даст зад. Шодибек Ғафуров ҳам воқеан ҳам дар сатҳи баланд буд. бубинед партоби Шамсиддин Қосимов, Шодибек Ғафуров ва Билол Сулаймонов, се футболбозе ки дар қисми дуюм ба ҳайати дастаи клуби марказӣ варзиш омаданд. Бахтиёр Қаландаров бисёр як паси хуб аз ҷониби ин футболбоз. ҳоло имконияти навбатӣ Билол Сулаймонов. чаро ба Шодибек инҷо пас надод? акнун паси ӯ анҷом дода мешавад. зарба аз масофаи дур ва ҳисоб 4-1. дӯстони арҷманд, Шамсиддин Қосимов ҳисобро 4-1 мекунад. як бора дар 8 дақиқа 7 дақиқаи охир футболбозони Регарта даст ба дарвозаи худ ду гол сар доданд. Шамсиддин Қосимов, имконияти навбатӣ Шодибек Ғафуров, гузариши ӯ ва ҳисоб 5-1. Шодибек Ғафуров воқеан ҳам меоварад. дӯстони арҷманд, дар чанд соли охир хуб дӯстони арҷманд, вақти асосӣ ва иловагӣ ҳам ба поён мерасад. клуби марказӣ варзиш артиш бо ҳисоби калони 5-1 бар Регарта даст ғалаба ба даст меоварад. дар ин бозӣ албатта Нодирбек Иброҳимов муаллифи ду гол шуд. фикр мекунам яке аз беҳтарин позингар ҳам дар дидори имрӯза ба ҳисоб меравад. баъдан Шамсиддин Қосимов, Шодибек Ғафуров ва инчунин